салом дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо. дӯстонам, апаву акао, хоҳаро ва бародарони азиз, раҳмат барои дастгириятон ки бо дастгирии шумо соатҳои канали мо буд шид, ба анҷом расид. раҳмат ба акаи омӯзгор ки соатҳои маро ҷамъ карда дод. ва дӯстони азиз, кадометон канали харидор бошед, каналҳои арзон дорем, 3 канал дорем, нархашон бениҳоят арзон мебошад. Якумин канали мо, дӯстони азиз, номи канал ҳидояти нур 1033 подписчик дорад. соатҳош полни ба анҷом расидагиай ва нархаш бошад 4000 рубл. дуюм канали мо номаш Азизҷон HD дорои 1730 подписчик дорад ва нархи ин бошад 3000 рубл. сеюмин канали мо 2370 подписчик дорад. эфир обшествашон ҳамашон гиронай, қоидави просто соат ҷамъ карда мекунем, соат ҷамъ мекунем, тамом. иншоалло ки подписчик ҷамъ намекунем, фақат соат ҷамъ мекунем. хай кадометон харидори анеқ бошед, пас ба ҳамин номерҳои рӯи экран занг бизанед. имо ватсап дорад. боқӣ дар паноҳи худо бошед. раҳмат барои дастгиритон. миннатдорам аз шумо.